боре андеша кардаед ки барои чӣ пайравони Исо фикр мекунанд ки матни Библияи муосир ба матни аслӣ мувофиқ аст. Библия аз ҷониби Худо дода шудааст ва дар муддати 1500 сол навишта шуда буд. ин маҷмӯаи китобҳоест ки дар бораи Худо ва меъёрҳои ахлоқии ӯст. Библия аз 5 китоби Мусо, китоби Забур, Инҷил ва номаҳои пайравони Исо иборат аст. вай таърихи моро ҳамчун қисми офариниши Худо ба мо нақл мекунад. аз сабаби шумораи зиёди тарҷумаҳо баъзеҳо фикр мекунанд ки Библия дигаргун шудааст. Библия бо 3 забон навишта шуда буд, аммо баъдан бо дигар забонҳо тарҷума шуд, то ки ҳар касе имконияти хондани каломи Худоро бо забони модариаш дошта бошад. ҳар як нусхаи Библия тарҷумаи матни аслӣ мебошад ва ҳамеша онҳоро муқоиса кардан мумкин аст. аксарияти дастхатҳои қадимаи ёфтгардида эътимоднокии тарҷумаҳои муосирро тасдиқ мекунанд. дар асри 20 дар назди баҳри Мурда 981 дастнависҳои Библия ёфт шудаанд, ки дар байни асри 3 пеш аз милод ва асри 1 милоди мо навишта шуда буданд. яке аз онҳо дастнависи пайғамбари Ишаъё мебошад, ки аз 66 бобҳо иборат аст ва дар худ пешгӯиҳоро дар бораи ҳаёт ва марги Исои Масеҳ дар бар мегирад. ҳамин тавр матни дастнависи ёфташуда ба матни китоби пайғамбари Ишаъё дар Библияи муосир комилан мувофиқ аст. он қисми Библия, ки оиди ҳаёти замини Исо ба мо нақл мекунад, аз ҷониби шогирдонаш, ки ҳамзамонони ӯ буданд, навишта шуда буд. онҳо дастнависҳоро ба шаҳрҳои гуногун равон мекарданд ва шогирдони Исо аз он маҳалла дастнависҳоро рӯйнавис карда ба дигар пайравони Исо онро ирсол мекарданд. бостоншиносони замони мо зиёда аз 25 000 нусхаҳои дастнависи қадимаро кашф кардаанд, ки дар он оиди Исо навишта шудааст. ҳамаи дастнависҳо мувофиқ ва мутобиқи матни Библияи муосир мебошад. дар китобхонаи Британия Библияи пуррае бо забони юнонӣ ҳаст, ки кодекси Синай номгузорӣ шудааст. ин китоб дар соли 350 милоди мо санаддор шуд ва матнаш айнан ба Библияи муосир мувофиқ аст. дар муқоиса бо ҳар кадоми дастнависҳои қадима, аз ҳама зиёд дастнависҳои ёфтшудаи Библия мебошад. Библияи муосир аз ҳамон навиштаҷоти муқаддас, ки 2000 сол пеш навишта шуда буд, иборат аст.